Ҳаҷи умра омадем, бисёр ҷои зур. Баландтар. Ҷои нағз, хӯрду хӯрокаш ҳамаш, хонаи худоро ҳамаи ҷо, чӣ хеле ки дар ҳамон чиз буд, ҳамаи ҷо буранд, тамошо мекардан. Хонаи худо рафтем, дар бораи гостиницаҳои, дар бораи авқоту дар бораи ҳамаш ягон гап нест, ҳамаш нағз, ҳамаш ҳами чӣ хеле ки дар ҳамун чиз навиштагӣ би, дар Рамазон Тур ки нам хеле чизо ҳастай, ҳамаш гапош рост ҳастай. Бисёр роҳбаладои нағз. Ҳола ҳами чӣ минусу плюсе ҳаст, ҳамаша гап Компаниямо занем. Компанияи нағз, ҳамамон дружно ҳами қатӣ мерафтем, хонаи худоро зиёрат мекардем, қатӣ мегаштем, меомадем, ҳамаи ҷоҳои ҳами бузургворро буранд, зиёрат мекардан, омадем. Ина чӣ дига бигум, бачаҷон? Саломат бошӣ, хола. Ако, шумо чӣ? Чӣ мегӯям, ҳазор раҳмат ба ҳамин компанияи Рамазон, ки ҳамин корҳоро ташкил карда. Шукри худо, ин омадем, хонаи худоро зиёрат кардем, намозгузорӣ кардему ду-се ҷо экскурсия рафтем, ба шаҳри Тоиф буд рафтем, ҷоҳое ки пайғамбармон саллаллоҳу алайҳи васалламро чӣ буданд, дидем, аз он ҷо хабардор шудем. Ҳар раҳмати калон. Минусам гӯя нахи, ҳоли мегӯям фақат плюса. Не, ҳоли бо мардум мегӯяд, ки маслиҳат кардаги қатишо не, фақат. Минусаш, аку, минусаш ҳар кас барои худаш минуса мекунад. Барои мо ҳамин чӣ буд? Омадан, зиёрат кардан, умра кардан, мо ҳамин корро кардем, ташкил кардан. Асос раҳмат ба роҳбаландмон акай Назар, номшон. Назаров. Барои акай Назар, ки ҳар як Не, худа тоқа. Xudoga shukur, chetlarga yetkazibdi. Sog' salomat keldik. Man Tojikistondan, Leninobod oblastidan. Xudoga shukur, yetkazganiga shukur. Yaxshi aynalib, Kabalani aynalib, endi Madinaga boryapmiz. Bo'ldimi? Gapzan хеле буд. Э, тамом, тамом. Ha. Xursand. Xudoga shukur. Mashalloh. Xo'jayinimni chaqiring, ular gapga ustroq. Assalomu alaykum, do'stlar. Mana biz 25-kuni Umra safariga keldik Rossiya tomondan. Гостиница Turkiyaniki ekan, Demirbeyniki ekan, zo'r гостиница lari, обеспечение zo'r, uch mahal ovqat yeb turdik. Xudoga shukur, ikki marta sayohatga olib chiqdi avtobus bilan. Ziyorat, ziyoratgoh zo'r, kattalarimiz yaxshi, tojik bolalar ekan. Так, nima deymiz tag'in? Yaxshi, zo'r. Hammalaringga nasib qilsin ziyorat qilish Makka va Madinani. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Nag'zmi? Nag'z. Плюсу, минусу ҳамаша гап зан. Sog' salomat. Гап зан, кока. Салому алейкум, ҳоҷаи муҳтарам. Ин ҳамун, худоро шукр, ба розигии худо, ба ёрдам ини бародаро Исмоилу дигарош ҳама омадем дар ҳаминҷа. Хайр, шукри худо, рӯзмона гузарондем, зиёратмона кардем. Марҳамат, ина Рамазон Турда муроҷиат кунед. Худо хоҳ, ҳамашам як рӯза буд кардем. Ягон камбудиё буда? Ягон шида бошам. Камбудӣ дар ай тарафи банда ҳамон вақт ҳастае, не ки камбудӣ ҳисоб несохте. Дар хона, хонаи хита камбудӣ дорӣ. Шаҳри мардум муддати дар кӯтоҳ ҳамин хизмат кардед шумо. Ай худо таоло фақат баракат ай шумо талабим, ки шумо баракат. Омин, Аллоҳу акбар. Ҳамин даҳани дар қапанда беша, як сухан кун. Гап нест. Истарак беки ва бро. Алҳамдулиллоҳ, фазли Аллоҳ, ина омадем. Мақсад ҳаҷ кардем. Аллоҳи меҳрубон ҳаҷи моро қабул кунад. Омин. Бародарои аҳли ислом, ҳамаи шуморо ба сидқи дил мегӯем, ки биёен, хоҷаҳои муқаддаса, хонаи Аллоҳро зиёрат кунем, то ин ки Аллоҳ кулли гуноҳҳои шуморо бубахшад, гуноҳҳои моро бубахшад Худованди меҳрубон. Иншоаллоҳ, ҳозир ба амри Аллоҳ, ба фазли Аллоҳ ҳаракат мекунем ба сӯи Мадина, ба зиёрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳазор раҳмат ба ҳамин бародарои ина Исмоил, Муҳаммад ва бародарои Миралӣ, Шералӣ, ки моро дар ҳамаи тӯл мақсад ёрдам карданд. Мо инҳо то аз замин то осмона миннатдорем. Аллоҳи меҳрубон кулли бародароро чиша дар ҷаннат барои инҳо бутия Аллоҳи меҳрубон. Худо хоҳад, бо дар пеш омаданием, иншоаллоҳ, бо ҳамроҳи модарон, хоҳарон, бародарон. Иншоаллоҳ, ки бародарон, агар ба ҳамин тур биен, иншоаллоҳ, ҳама вақт дар чи ягон проблематон намешавад. Акай Давлат, худи чӣ? Чия, дика, дахора чия? Комментария. Биёй ба ҳамин тур қатӣ биёй ба. Не, ака биё нагуфтесе мо сухан кун, плюсу минуса гавзан. Хел омадӣ мақсад. Аҷоиб, аҷоиб, раҳмат. Хеле мақсад омадан. Омадан компания аҷоибай. Раҳмат кунак гузаштагиҳои нами бародар Исмоила айрӯи нами видеои ҳами дидем омадем. Ҳама дар ҷоша, ҳама 100%. Ҳозир иншааллоҳ ки Мадина мерена. Рафте саломи моро, саломи тамоми тамошобиноро расонем. Салам алейкум всем будущим паломникам Святой Мекки. Советую всем обратиться к этой компании. Все хорошо, все прекрасно. Если что-то по хозяйству недостаток, это ерунда перед намерением хаджа, перед намерением умра. Все хорошо. Так что приезжайте обязательно. Рекомендую. Ассалому алейкум, бародарои азиз. Ина гурӯҳи 2505 сумкаҳошонро тайёр кардесиян, азми сафар доранд тарафи шаҳри Мадинаи Мунаввара. Не, бародаро, сумкаҳоро ҳамаро фуроварям. Не, алҳамдулиллоҳ, автобус омад, автобус омад. Ҳоҷиё бор каран мегиранд. Пештар гӯ айкна. Ҳоҷиёи рӯзи 25.05.2025 сафар доранд ба шаҳри Мадина, Мадинаи Мунаввара иншаалло меранд. 3 рӯз дар Мадинаи Мунаввара меистанд ва баъд аз Мадинаи Мунаввара сафар мекунанд ба Москва. Амак, хуш омадед. Акай да шишта я. Ҳоҷиё ва ҳоҷибиёи муҳтарам, ҳама каса рафтем ба Мадинаи Мунаввара, саломи моро расонен. Ягон камбутӣ, ягон плюси минус аз ҷониби мо шида боша, ба ҳамаш бахшиш. Аз тарафи ширкати Рамазон Тур як бори дига ҳаматона хуш омадед мегиму. Ба дуо бошед, доим дар ҳаққи мо дуо кунед. Хуш омадед як бори дига.